бо дастури супоришҳои ректори донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ, Ибодуллозода Аҳлиддин Ибодулло дар пайравӣ аз ҳидоятҳои маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз моҳи январи соли 2025 дар асоси созишномаҳои ҳамкории Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати маълумоти олӣ, илм ва инноватсияи Ҷумҳурии Ӯзбекистон созишномаи ҳамкорӣ миёни Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ва Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тошкент ба номи Низомӣ мо гурӯҳе аз донишҷӯёни ихтисосҳои гуногуни Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ барои табодули академӣ ба ин донишгоҳи бонуфуз сафарбар гардидем. Маврид ба зикр аст, ки мо аввалин гурӯҳи донишҷӯён ҳастем, ки барои табодул ба Донишгоҳи давлатии омӯзгории Ӯзбекистон ба номи Низомӣ сафарбар карда шудем. Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тошкент ба номи Низомӣ яке аз муассисаҳои таҳсилоти олии кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил эътироф шудааст ва дар заминаи факултати педагогикаи Донишгоҳи Осиёи Марказӣ тибқи фармони Комиссарияти маорифи халқи Ҷумҳурии Ӯзбекистон аз 14 сентябри соли 1935 таҳти рақами 1364 таъсис дода шудааст. Донишгоҳ таъриху анъанаҳои боэътимоди худро дорад, ки дар он садҳо нафар намояндагони номдор таҳсил ва фаъолият намуданд, ки дар рушди системаи маориф, илм, санъат ва фарҳанги Ҷумҳурии Ӯзбекистон саҳми арзанда гузоштаанд. Донишгоҳи мазкур барои системаи маорифи Ҷумҳурии Ӯзбекистон мутахассисони баландихтисос тайёр намуда, доираи васеъи барномаҳои таълимиро дар сатҳҳои гуногун бакалавр, магистратура, докторантура аз рӯи ихтисосҳои гуногуни педагогӣ аз ҷумла гуманитарӣ, табиатшиносӣ ва фанҳои техникӣ пешниҳод менамояд. Донишгоҳ бо таҳқиқоти илмӣ дар соҳаи педагогика, психология, методикаи таълим ва дигар соҳаҳои алоқаманд фаъолона машғул аст. Донишгоҳи мазкур бо донишгоҳҳо ва созмонҳои хориҷӣ ҳамкорӣ мекунад, ки ин ба ривоҷи робитаҳои байналхалқӣ ва беҳтар шудани сифати таълим мусоидат мекунад. Миннатдории самимонаи хешро ба роҳбарияти Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ, алалхусус ректори муҳтарам, ҷиҳати ба имзо расонидани созишномаи ҳамкорӣ миёни ин ду донишгоҳи бонуфуз мерасонам, ки бо ин восита мо донишҷӯён дар баробари такмили дониш ҷаҳонбинии хешро васеъ намуда, фарҳанги кишвари азизамон Тоҷикистонро муаррифӣ менамоем. дастгириҳои ҳукумати кишвар ва раёсати донишгоҳ аст, ки имрӯз мо озодона дар кишвари хориҷ ба тариқи ройгон бо ҷойи хоби замонавӣ таъмин шуда таҳсили хешро идома дода истодаем. табодули академӣ манфиатҳои зиёд дорад. якум, донишҷӯ дониши хешро такмил медиҳад. дуюм, аз пешрафти мамлакати сафаркардааш дида талош меварзад, то дар ватани хеш чунин ободӣ карда бошад. сеюм, муаррифии фарҳанги кишвари хешро анҷом медиҳад. чорум, забони давлатии мамлакати сафаркардаашро аз худ мекунад. ҳамин тавр манфиатҳои табодули академӣ бо мурури замон пас аз ба назар расидани як қатор дигаргуниҳо дар ҳаёти донишҷӯ дида хоҳад шуд. аз муомилаи хуби омӯзгорону донишҷӯёни ин ҷо ба чунин хулоса омадан мумкин аст, ки дар солҳои оянда дӯстии ин ду кишвари ҳамсоя аз имрӯза дида бештар ва рафтуҳо зиёд ба назар хоҳад расид. ҷаҳондидагонро ба нодидагон накардаанд яксон писандидагон. шахси ҷаҳондида назди мардуми оқилу донишманд дигаргуна шинохта мешавад, чунки аллакай мафкураи вай пур аз навгониҳо шудааст ва дар ҳалли дилхоҳ масъала назари хубе пешниҳод менамояд. одамӣ одам набинад, аз куҷо одам шавад? шамъ агар оташ набинад, аз куҷо равшан шавад? дар ин табодули академӣ давоми қариб 2 моҳе ки анҷом дода истодаем, бисёр чизҳоро аз худ кардем, хусусан методҳои гуногуни таълим, ки воқеан ман бори аввал аз чунин методҳо огоҳ шудам ва боварӣ дорам, ки дар рафти фаъолияти омӯзгориям пас аз дар амал татбиқ намудани ин методҳо шогирдони зираку ҳушёр тайёр мешаванд. воқеан ҳамин табодулҳо сабаб мешаванд, ки донишҷӯёни як кишвар ба кишвари дигар сафар карда ҷаҳонбинии хешро васеъ мекунанд ва пас аз бозгашт дар ҳаёти иқтисодиву иҷтимоияшон дигаргуниҳои куллӣ ворид месозанд. мо донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ бо гирифтани табодули академӣ ба яке аз донишгоҳҳои бонуфузи шаҳри Тошкент ба номи Низомӣ дар донишгоҳи мазкур таҳсили хешро идома дода истодем. сипоси хешро ба ҳукумати кишвар ва раёсати донишгоҳ барои фароҳам овардани ин гуна шароитҳо мерасонем. воқеан мо дар ин табодули академӣ донишҳои худро сайқал дода истодем ва кӯшиш мекунем, ки ин омӯхтаҳои худро оянда дар амал татбиқ намоем.
ما دانشجویان شاد از آن هستیم که امروز با دستگیری به واسطه حکومت کشور و ریاست دانشگاه برای انجام دادن تبادل اکادمی به یکی از دانشگاه‌های بانفوذ دانشگاه دولتی آموزگاری تاشکند به نام نظامی آمده تحصیل خویش را ادامه داده ایستاده ایم. سپاسمندی خود را به ریاست دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی میرسانم. واقعا در این تبادل اکادمی به ما میسر شد تا بسیار چیزها را آموخته باشیم و کوشش میکنیم در این مدت فرهنگ کشور خویش را معرفی نماییم. барномаҳои табодули академӣ имкон медиҳанд ки мо донишҷӯён таҷрибаи таълимии худро васеъ намуда бо муҳити нави таҳсилотӣ ва илмӣ шинос шавем. мо гурӯҳи донишҷӯён дар раванди таълим конферансҳо ва семинарҳои илмӣ иштирок намуда бо ҳамсолони худ аз донишгоҳи давлатии омӯзгории Тошкент ба номи Низомӣ таҷриба мубодила менамоем. ёдовар бояд шуд ки ин гуна ҳамкориҳо дар баробари рушди малака ва донишҳои мо донишҷӯён ҷиҳати таҳкими муносибатҳои дӯстона ва илмӣ миёни ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон низ саҳм мегузоранд. сафар ва таҷрибаи андохтаи мо донишҷӯён метавонад заминаи хубе барои рушди минбаъдаи ҳамкориҳои байналмилалӣ дар байни донишгоҳҳои шарик гардида бошад. мо гурӯҳи донишҷӯён хушбахт аз он ҳастем ки дар аввалин табодули академӣ ки пас аз имзои созишномаи байни ду донишгоҳ анҷом дода шудааст, роҳбарияти донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ бо боварии том гурӯҳи моро барои анҷоми табодули таҷриба сазовор донистанд ва ҷавобан талош менамоем то ба ин бовариҳои роҳбарияти донишгоҳ сарбаландона табодулро анҷом диҳему баъд аз 1 ним сола ба Тоҷикистони биҳиштосо баргардем.